ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардурои азиз чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар имрӯза навор чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Дар имрӯза навор як мошини Daiwo Nexi фасон рӯй кардагам беҳад як мошини хубай хонаҳои арзона ки фасон рӯй кардагам хонаҳои арзон мақсад хонаҳои заминӣ сар мешавад аз ноҳияи Ёвон шаҳри Турсунзода ва шаҳри Кӯло. Квартираҳои арзон ҳастанд дар шаҳри Бохтар яъне ки пештара Қурғонтепа, квартираи арзон ҳастанд дар шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода. Қизиқи видео ҳамияе ки як хонаи фасони детаҷай нархиш 150,000 сомон аст ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунед, ҳама нархи навора мефаҳмед. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан доред дар номерои WhatsApp ма бинависед ва барои харидоро рекламаш мекунам. Настрено соз бошад дона лайки бепла биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед. Рафтем ака. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزا پیروز که ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشه و بار طرف دوشنبه باختر یوون عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونه. تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن. نرخ با مصلحت بردرو ایروی کیلو زویسید میکنه. شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مده میفهمونه. کمپانی که بختیار و بهرام بو کفالت و گارانتیش بارتونه میبره به یگان تشویق دوستان عزیز. نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. кор дар компанияи Faberlic, компания беҳтарин барои занҳо. мо онлайн кор мекунем, яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем. ман бо ду фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам, ёд диҳам корро. ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. духтаро ягон ҷои қиynиш нест. аз уҳдаи ин кор ҳама баромада метавонад. аз шумо фақат хоҳиши пулкор кардан духтаро, дигар ҳамаш номнавис шудану омӯзишаш аз тарафи компания ҳамаш бепул аст. хоҳиш мекунам танҳо занҳо нависед, барое ки кори мо фақат барои занҳо аст. ташаккури зиёд ба диққататон. мегзарем ба якум эълони имрӯза бачаи ачкидор навора саркачеринар ба қизиқакиси гӯшка мошини фурӯшии Daiwo Nexi соли баромадаш 1996 сӯзишвориш газ бензин кор мекарда. абъём моториш 1.6 литр, коробка механика, мотор хадавоиш 100%, балонош миёна. берни мошин камтар кор дора. ай ҳами сабаб мисол ай ҳами хотир бардурои азиз арзонаш мекуна нарша қарор дора дар шаҳри Турсунзода яъне ки пештара регарда будай нарша бардурои азизам 15,000 сомонӣ мега савдо мешава. дута номерои телефон шамондагим номерои Тоҷикистон, номерои Россияда имо WhatsApp дора. занг зада Daiwo Nexi 96 сола 15,000 сомонӣ бихарен. нархи зурайники. салому алайкум бародарони ғариб, бародарони муҳоҷир, бародарои аҳли ислом, бародарои мусулмон, бародарои хаёми ҷани мо дастша биридааст, дастша задааст таноб қалта кардагӣ. мақсад кардмед хоҳиш кардмед ки ёрдам мекунед. илтимос аз шумо хоҳиш ягон сумма 50 рубля, 100 рубля, 20 рубля ёрдам кунед. амира бениҳоят вазни чиш вазъияташ ҷани мо мақсад задааст. бисёр нохосидаги амирам намехоҳад ки хешаҳо хая кашида чӣ кунем. маро ҳама бародаро кардмед метавонед як шумо хоҳиш кардмед наметавонед илтимос нақш дуо кунед, дуогӯ бошед. дар шаҳри Москва қарор дора бародаро. кардмед бовар намекунед, хай бо биёй пеш бинед. номерои телефон мо мемонем, занг бизанед, бо гап мезанем иншоалло қатишон ҳамаш. ака шерои нар мегзарем ва эълонҳои имрӯза яъне ки хонаҳои фурӯшии имрӯза да мегзарем. бо диққат гӯш кунед. ин хона десем фурӯшии заминие. хонаи фурӯшии заминӣ қарор дора дар ноҳияи Ёвон 5 сотиқ заминда дар хонаи аднаскадни кардагиай хона ремонт дора. соҳиби хона маълумот додагия ки авлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон деҳаи Чашмасор 1
5 сотиқ замин дид дар хонаи времянка кухни баня доштае. Нарша бардрои азизам чихеле ки дар рӯи экран навистагиам 100,000 сомониш мега. номерои телефонаш аст касе дар хона дар кори аз ноҳияи ёвон 100,000 сомон арзон мешава намешава навистагӣ нест, хай гуфтагие ки алиш мешава. занг мезанен, мисол ба чӣ алиш мекунам мепурсен. бардорои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. анаи хонаи десин замине қарор дорад дар шаҳри Турсунзода 10 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ хона деэтаҷае мега. ремонт дора шаҳри Турсунзода ленинизм навистагия бардорои азиз. хай мисол касе харидори аниқ бошен занг зада адресои параша мегирен. нархша 150,000 сомонӣ мега, арзон алиш мекадай. номерои телефону шаста бардорои азиз касе да мисол ана хонаи замини деэтаҷа дар кораи шаҳри Турсунзода 150,000 сомонда занг зада маслиҳат мекунем. дӯстони азизм, хонаи дисин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ана 3 сотиқ заминда дид дар хона кардагиай. 3 сотиқ заминда бардорои азиз дид дар хона кардагиай дар 10 микрорайони шаҳри Кӯлоб будай. хона ремонт дора. соҳиби хона гуфтагие ки дид дар хонаи заминӣ 3 сотиқ заминай маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин пеши мактаби 8. ҳуҷҷатош ҳама хубай. занг зане бо маслиҳат мекунем мега бардорои азиз. нарша 150,000 сомонӣ мега, арзон алиш мекадай. номерои телефонаш ҳаст касе дар хонаи заминакӣ дар кораи шаҳри Кӯлоб 150,000 сомонда занг бизанен бихаренша. ба чайоча хову набараки мегзарем ба квартираҳои арзон. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 31 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира гуфтагие ки як комната 4 этаж 31 квадрат. ӯ соч мега ҳаста ҳуҷҷатош документош хона мисол ҳамаш 100% будай. ремонти средни геди атрофи хонада Садиқ бозор Балниса мактаб Райкалон сини бозор централни мисол будай. сини таксиҳои Душанбе ва Регар да пеши хонаи мега ҳамаи чи наздикаи мақсад. нарша 155,000 сомон таргават мекадай. харидоро занг бизанед. ина бардорои азиз бо як квартираи арзони дига қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештара номаш Қурғонтепа. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад дар 14 микрорайониш будай. домои пешина квартирара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагие ки якхонага дар 3 мошиёна. нарша бардорои азизам 180,000 сомонӣ мега, арзон мумкин бикуна. барои гуфтагӣ нест ки арзон мешава намешава. хай 180,000 сомон бардорои азиз мегаша. занг бизанед харидори аниқ маслиҳат кунед. бардорои азизам мегзарем ба як квартираи арзони дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе. квартира десен бардорои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 40 квадратни метр, район Фирдавсӣ гуфтагиай. дом навастройка квартирара чихеле ки мебинен нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира гуфтагие ки як комната 3 метр 40 квадрат ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, ремонти нав. нарша бардорои азизам 248,000 сомонӣ мега, арзон мешава. номерои телефонаш ҳаст касе харидори аниқ бошен занг зада хонаи арзон яъне ки квартираи фасона бихарен. ремонти зур буда яъне ки дӯстони азизам, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошини некси, аз куҷое ки хонаи заминӣ, аз куҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарха навоша гуфтам. як дона лайки бепара бижиқен, касе дар канали мо меҳмон бошен подписатсия кунен, зангулачара дар бологӣ монен ки вақти мо видеои нава дар канал пафтем сразу шумо да мисол ана сообщение барава бидроем видеои нави мара якмешида тамошо кунен. бардорои азиз, хай бисёри бад гап намезанем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен.
ва дастгирии моро фаромӯш накунед. Бардорои азиз, битонед ҳамин видеоро якта лайка биҷиқена, ҳамин видео паҳн шава. бо хеле хуб мешава. мисол кадом бардоре ки ана замин хона квартира чизе ки мисол мекавана ҳамин канали мо биёванда. бардори азиз, барои ҳамон як дона лайки бепла биҷиқен, имконият боша касе дар канали мо меҳмон бошем подписатсия кунед ва агар битонен ҳамин видеоро имо WhatsApp чи сайте дорем поделитсияш кунед. раҳмат барои дастгиритон. касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездаро бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. дӯстони азизам, хайяка.